Бузолаак 2000. Бузор ягон сум кард ё не? Ҳич. Ҳичиш накард. О, сунги 900 хати 6200 ба. Бузолако чанд сим боша? Ҳа? 600 гуфтест. 300 сими бузолача ина. 22. Не, 1800 ич 2200. Ин мол гарени фарбе, я бор қабила. Ҳарби ая? Гарени ба фарбе, барои киштан. Қишқора 4,5 ҳазор ега қишқора. Солиқ ая? 3 сола, 3,5 сола. Солиш чия? Се, короче, якум шикам, дуюм шикам шай сол. Я бор зоидаги ая? Ду бор зоидаги буда. Ҳа, 2400 сум егаш солуғин. Анди? 4,5. Очавача, а? 4,5. 4,5. 1400. Савдо меша. Ҳазор Чорсими. Ҷойш чорсими. Ҷош чор 4000 мега. Очавача. Ишам 4000 мега. Қишқора 3700 сум. Ина ду соқ қана? Ду соқ якум зур фарби зур. Бо савдо мешавад. Ина 20 000 мега очабача. Чандим гусалаша? Чандим гусалаша? Диюм гусалаш. Да шир чанд қад дора? 3 литр шир дошта, се чорта. На пистунош. Вой, валай сол. 20 000 мега чалиш буда. Чандим гусалаша ака? Сеюм зой буда, не сеюм шикан. Чӣ ном дошт канала? Файзобоҷон. О, на пистунош. Не. Чанд қа шир дора ака? Чанд қа шир дора? Шир чанд қа дора уҷи? Шир 10 литр. 10 литр шир дошта ина бародаро. Ин Файзобоҷон мо бисёр тамошо мекунем, комментариҳо то менависам. Гап нест, гап нест ака. Галечка мемонум ку? Тари. 8,5 ҳазор эга бо муомила дора. Ана ҷин. Ай хили чанд сум ака? Чанд сум ай пулош? 6,5 мои гашина мода. Шаша мода намаш? 6 ҳазори ина модаан мега. Мебари сар метӣ, ҳа? Бо муомила дора бародарон, тайлоқчои соз. Ба қоши? Қош 6 ҳазори мега, ош бихай. 10 ҳазор шега. Бихиз бидан ша намедина. Бозор наҳаним кайса. Чандин гусалаша? Чанд бор зоидага? Як бор зоидага. 20 ҳазор шуд. Гусалаш кардма? Ҳа, инам гусалаш ина бузар. Нарае гусалаша? Мода. Мода. Да чанд литр шир дора? 20 ҳазор. Шир чанд қа? Шир намедонам. Чандим гусалаша? Сеюм гусалаш буд. Гови соз. На бақара 13 000 мега бо муомила дора. 15 000 ега на бақара ака. Бозор ягон сум гаиста? 13 800 мега ки 13. Дуташ 500, 250 сумиҳо ина дидед, инду арзон шуда бо 250 кардям. Ҷои пулгириш 400 мега ина. Ёш. 25 суми қай қафасошон? 35 қафасу. Қафас 35 то хак 25 ёш чи? Ёш 40 сум. Ёш 40. 25 сум. Он чада масалан кунад. Таҳдан будай бо ин. Пара, пара. Пара будай чи будай он хеле.